ассалому алейкум бинандагони арҷманд. ин барномаи иттилоотию таҳлилии набзи зиндагӣ аст. ин барномае ки дар ҳамкорӣ бо стансияҳои телевизионҳои мустақили тоҷикистон таҳия мешавад ва маводҳои онҳо дар барнома ҷой дода мешавад. имрӯз мо бо шумо дар бораи ояндаи интернет дар тоҷикистон суҳбат мекунем. ин шабакаи умумиҷаҳонии пайвасти иттилоотӣ аст ки ба тоҷикистон аз охирҳои солҳои 90 ворид шуд ва имрӯз мо бобати суръату сифати он суҳбат мекунем. имрӯз мо дар ин барнома кӯшиш мекунем бо кӯмаки мутахассисон ба ояндаи ин мавзӯъ назария андохта бошем. ҷаҳони муосирро бе интернет тасаввур карда намешавад. шабакаи ҷаҳонии интернет бо ҳаёти инсон сахт марбут аст. кай интернет ба зиндагии мардуми тоҷикистон ворид шуд? вазъи имрӯзаи интернет дар тоҷикистон чӣ гуна аст? оё сифат, суръат ва нархи интернет истифодабарандагонро қонеъ мекардонад? рушди минбаъдаи интернет ба тоҷикистон чӣ медиҳад? дар ин барнома паҳлӯҳои мухталифи истифодаи интернет баррасӣ мегардад. коршиноси барнома, мутахассиси бахши ҳуқуқ ки самти тиҷорат ва фурӯши ширкати Тиселро назорат ва танзим мекунанд, Мунира Икромова масъаларо таҳлил намуда, хулосаи худро нисбати мавзӯи имрӯзу ояндаи интернет дар Тоҷикистон баён медоранд. шуморо ба барнома хуш омадед мегӯям. ва аввалин суоли ман чунин аст: шумо зиндагии худро бе интернет тасаввур карда метавонед? ман фикр мекунам имрӯзҳо шахсони зиёде пайдо мешаванд ки ҳаёти худро бе интернет тасаввур карда наметавонанд. яъне интернет ба зиндагии мо ворид шуд. аз он ҷои гурез нест, аз он бояд мақсаднок истифода барем. хуб, агар ман ба шумо гӯям ки имрӯз сатҳу сифат, суръат ва сифати интернет дар Тоҷикистонро бо меъёри 10 балӣ баҳогузорӣ кунед, гӯям, шумо чанд бал баҳо мегузоштед? мумкин бошад ки 7-8 бал. Аз барои 7-8 бал. чунки мо низ ҳамчун провайдер, ҳамчун оператор меомӯзем, месанҷем. мо гуфта наметавонем ки имрӯз мо интернети мо ба дараҷаи сатҳи ҳамин олие ки мо бояд ба аҳолӣ пешниҳод кунем расидааст. чунки мо то он сатҳ расида мо бояд кор кунем, пеш равем ва мақсадҳои худро низ гузоштанем ки оператори аввалин буданамонро исбот кунем. беле ташаккур. чӣ хуш аст вақте воқеан таъминкунандаҳои интернет дар Тоҷикистон ба вазъи воқеи он баҳо мегузоранд. ва ман як нуктаро гуфтанӣ ҳастам дар идомаи мантиқии сухани шумо. яъне он баҳогузории шумо дар пояи он ки масалан мизоҷони шумо, муштариони шумо ба шумо занг мезанад, гӯем дар мавриди сифат, дар мавриди суръат аз шумо беҳбудиашро тақозо мекунанд. ҳамин гуна аст? бале. чиҳо талаб мекунанд бештар талаб мекунанд ки мо нархҳоро арзон кунем. охирон вақтҳо бисёр ба сифати алоқа, ба сифати интернет баҳогузорӣ шуда истодааст. мо дорем шӯъбаҳое ки мо барномаҳои махсус дорем. вақте ки муштарӣ занг мезанад ё худ меояд ба маркази хизматрасонии Тисел, ҳатман ба вай мо робита дорем. мо барномаҳо дорем ки бо воситаи онҳо муштарӣ моро баҳогузорӣ мекунад ва ҳангоме ки баҳои паст мегузорад, мо ҳатман шӯъбае дорем ки ба он муштариҳо дар тамос шуда мепурсанд аз чӣ сабаб ба оператор баҳогузорӣ кардед. ва баъзан мешавад ки онҳо на ба оператор, балки ба сифати алоқа, сифати интернет баҳогузорӣ мекунанд. мумкин аст ки онҳо дар маҳале ки ҳамин мо ҳоло то қадри имкон наметавонем пурра фаро гирем, дар ҳамон ҷо зиндагӣ доранд. ташаккур. як саволи дигар. шумо ҳамчун як нафар истифодабаранда, на ҳамчун мутахассиси бахши ҳуқуқе ки самти тиҷорат ва фурӯшро назорат ва танзим мекунед, ҳамчун як нафар истифодабарандаи интернети мобилӣ, аз нархи он қаноатманд ҳастед? ба ин саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам ки нархҳои мо рақобатпазиранд. мумкин аз баланд бошанд, лекин ман бар ин саволи шумо мегӯям ки нархҳои мо аз ҷониби мақомотҳои дахлдори давлатӣ танзим карда мешаванд. ва мо ҳуқуқ надорем нархҳои худро ба ҳар намуди хизматрасонӣ бе мувофиқаи онҳо нархгузорӣ кунем. хуб, Мунира бобоҷоновна, як нуқтаи дигар ма аз шумо гӯем мегузарем ба масъалаи дигар дар мавриди оне ки масалан то кадом андоза дар ҳамин фазо рақобатро шумо эҳсос мекунед ки воқеан рақобат солим аст ё ҳанӯзам рақобат, бозори рақобат ташаккул наёфтааст дар мавриди таъмини хизматрасонии чӣ интернети мобилӣ ва чӣ дигар интернете ки бевосита ба муштариён таъмин мешавад? рақобат ҳаст. гуфтан лозим аст ки рақобат ҳаст. рақобат ки нашуд кор намешавад. аммо ин рақобат ба поин кардани нарх ҳеҷ иртибот надорад. ман боз як бор такрор мекунам ки нархҳои мо ҳамаш танзим мешаванд.
мо бе иҷозат нарх намегузорем, вале мо ҳоло чунон ки мегӯянд асри диджитал ба зиндагӣ дорем ва мо асри рақамӣ. асри рақамӣ, бале, ва мо кӯшиш карда истодаем ки на танҳо интернети мобилиро дастрас кунем. Мо ҳозир агар шумо бохабар бошед, интернети хонагӣ дар шаҳри Хуҷанд мо оғоз кардем. Ду фазаи ҳамин лоиҳаро мо роҳандозӣ кардем. имрӯзҳо тақрибан 2000 муштарӣ дорем ки аз интернети хонагӣ истифода мебаранд. ман идомаи мантиқи шуморо ҷонибдорӣ мекунам. дуруст, аз сифати интернети хонагӣ ки тезнет ном дорад, бале, ягон шиквае нест, аммо аз интернети мобилӣ хеле шиква аст. аз ҷумла худи ман ҳамчун истифодабарандаи алоқаи интернети мобилӣ аз ширкати Тисел. мушкилӣ дар чи аст? мушкилӣ дар он аст ки рӯз то рӯз чуноне ки нишондиҳандаҳо нишон медиҳанд, рӯз то рӯз шумораи истифодабарандагон зиёд шуда истодааст. интернети мобилӣ, бале, рӯз то рӯз мо дорем графикаҳо, мебинем ки дар ҳақиқат истифодабаранда зиёд шуда истодааст. баъд сабаб дар чиз бисёри шаҳрвандони мо дар муҳоҷират ё дар хониш ҳастанд. таҳлилҳое дорем ки мо медонем ҳатто дар кадом вақти рӯз мо сарборӣ зиёд дорем. чунки таҷҳизотҳои шумо тобовар ҳастанд ба ин масъала, ё ман фикр менам шояд гӯем мушкили сари таҷҳизот аст ки бояд таҷдид ва гӯем бозбинӣ шавад? бале, таҷҳизотҳои мо соли 2021 шуморо хурсанд кунам, ба маблағҳо ҷудо шуданд аз ширкати Индиго Тоҷикистон бо дастгирии директори генералии мо муҳтарам Озодхон Сайфуллохонович Давлатшоев. дар Хуҷанд ҳоло ҳам корҳои модернизатсия рафта истодааст ва намедонам, мумкин ҳис кардагӣ бошед, сифати интернет хеле хуб шуда истодааст. ташаккур. бигзор ман воқеан ҳис кунам. бинандаҳои арҷманд, дар суҳбати мо қарор доранд коршиноси ин мавзӯъ, мутахассиси бахши ҳуқуқ ки самти тиҷорат ва фурӯшро дар ширкати Индиго Тоҷикистон назорат ва танзим мекунанд, муаллима Мунира Бобоҷоновна Икромова. хушомадед мегӯям. ва мо бо чунин саволҳо ба Асомиддин Атоев, коршиноси технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ барои рушд муроҷиат намудем ва суҳбати мо бинобар суст будани суръати интернет воқеан ҳам ду маротиба як кӯшиш кардем ки он суҳбат дар платформаи Zoom сабт шавад ва ҳамчунин дар Google Meet низ кӯшише буд ки масалан онро сабт кунем, аммо бенатиҷа бинобар бо сабаби сустии суръати интернет ва мо аз ҳамкасбони худамон аз ташкилоти интернетии Тоҷикистон ки дар шаҳри Душанбе қарор доранд, аз дӯстимон Ҷамшед Шоев хоҳиш кардем ки он суҳбатро барои мо таҳия намоянд ва инак ба андешаҳои он кас таваҷҷӯҳ мекунем. марҳамат. барои вазъи интернетро баҳогузорӣ кардан пеш аз ҳама бояд ду масъаларо иҷод дид. якумаш то кадом андоза интернет татбиқ ёфтааст дар ҳаёти ҷомеаи Тоҷикистон, ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон ва боз ҳам аз нигоҳи танзими интернет дар Тоҷикистон баҳогузорӣ кард. агар аз нигоҳи татбиқи имрӯзаи интернет дар муносибатҳои гуногуни ҷамъиятӣ гирем, фарз кардем дар сохторҳои гуногун, дар саноати гуногун, ҳатто саноати хоҷагии қишлоқ дастовардҳои бисёр хубе назаррасан ба даст овардаем, бали баланд гирифта метавонем, гузошта метавонем ба татбиқи интернет дар ҳаёти имрӯза. лекин аз нигоҳи танзим баҳои пастарине ки вуҷуд дорад, агар 0 бошад 0, агар 1 бошад, дар ин системаи пешниҳод кардаи шумо 1. бозори интернети Тоҷикистон то соли 2013-14 басо боло буд, басо баланд буд. шумораи провайдерҳо қариб ки тағйир наёфтааст, лек як чиза бояд қайд кард ки провайдерҳо дар гузашта озод буданд дар пеш бурдани ташаббус, татбиқи ташаббус ва ҳавасманди саҳмгузорӣ буданд. имрӯз мутаассифона чунин ҳавасмандӣ қариб ки нест. то таъсис ва фаъол кардани маркази ягонаи коммутатсионӣ вазъияти бозор беҳтар буд, чунки таъсиси ва роҳандозии чунин як марказ бархилофи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аст, бархилофи консепсияи амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва бархилофи қонунгузории соҳаи телекоммуникатсия аст. ин ҳаргиз ба манфиати иқтисоди ватанӣ нест, ба манфиати бозор нест.
بخش نوبتی برنامه اطلاعاتی تحلیلی نبض زندگی این پرسش افکاری مردم است. ما از ساکنان مرکزی ماموری ولایت سرخ شهر خوجند پرسان شدیم که تا کجا از سرعت و صفت اینترنت قناعتمند هستند. اینک توجه میکنیم به پرسش افکار. در یک ماه 80 تومان اینترنت میبریم. نه میشه. همین اکنون میانه است، نه سوس نه تیز. نرخ صفت هر چیز ساس اپاجون خسرو زور اپاس. رحمت های کلان اینترنت با قابل نیست اپاس. چیزی میفره اینترنت میزنه همه چیز میاد همه چیز نیسا میتر رحمت های کلان اپاجون اینترنت صفت زور. او من استفاده نمیکنم. من اینترنت گنده میبینم. چون که من این بسیار اینترنت با گپ‌های بعضی نمیشتگی دیگر روان میکنن. برای من این قدر معقول نیست. مثال بگیریم شرکت تیسل نرمال سکورسش میارزد. صفتش زور. نه. معقول طرف میگافون استفاده میکنیم. طرف میگافون 65 تومانی یک ماه. صفت سرعت. صفتش پاسه و چارجی کار نمیکنه اینجا. اونجا جو یک جای کار میکنه اینجا کار نمیکنه. من ازبکستان که مهمون اینجا اندام اونجا کار نمیکنم ازبکستان کار میکنم اینترنت. صدات به خوجند آیم بیلان استفاده میبرم و دو روز مصرف دارم تمام اونجا بسیار استفاده نمیبرم. همیشه حاضرش بیلان استفاده است. استفادهش سیل بهتر به فکر من. سرعتش چه؟ سرعتش هم اونقدر ساز نیست خیلی میشه. نرخ صفت انها ما شرکت هر خیل اصلا من میگافون استفاده میبرم. نرخش برای من معقول. سکورستش هم نرمال نه. سرعتش نقد است. قناعت بخش. از شرکت تیسل. صفتش سرعتش نقص همش نقص. انسان همیشه با مقایسه زندگی میکند. در نوار نوبتی که طریق اینفوگرافیک تهیه شده است ما نظری نمودیم به سرعت و نرخ اینترنت در کشورهای جهان و همچنین دولت‌های پساشوروی. برای شما واضح نشان داده می شود که ما در کدام زینه قرار داریم. اینک توجه میکنیم. суръати интернет дар 11 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил. суръати миёнаи минтақа 9,16 мегабит/сония мебошад. се кишвари беҳтарини минтақа: Русия 24,98 мегабит/сония 64-ум ҷой, Беларус 16,08 мегабит/сония 86-ум ва Украина 15,09 мегабит/сония 92-ум ҷой мебошанд. кишварҳое ки суръати интернет дар онҷо сусттарин аст инҳоянд: Ӯзбекистон 2,10 мегабит/сония 199-ум, Тоҷикистон 1,01 мегабит/сония 215-ум мақом ва Туркманистон 0,74 мегабит/сония 219-ум мақомро касб карданд. ҳам Тоҷикистон ва ҳам Туркманистон дар қатори 10 ҷойҳои сустарини суръати интернет дар ҷаҳон ҳастанд. ин кишварҳо байни давлатҳои пасошӯравӣ дар нимаи арзонтарини ҷадвали нархи истифодаи интернет ҷойгиранд. Қирғизистон бо нархи миёнаи $0,15 дуввумин арзонтарин дар ҷаҳон аст. Русия дар ҷойи шашум $0,29 ва Беларус дар ҷойи 13-ум бо арзиши $0,43 ҷойгир шудааст. Дар Украина бошад арзиши 1 гигабайт интернети мобилӣ $0,75 буда мақоми 31-умро дар рейтинги ҷаҳонӣ касб кардааст. нархи истифодаи 1 гигабайт интернет дар кишварҳои пасошӯравӣ. мақоми дуюм Қирғизистон $0,15 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. мақоми шашум Федератсияи Русия $0,29, мақоми 13-ум Беларусия $0,43, Қазоқистон мақоми 20-ум $0,59, ҷойи 21-ум Ӯзбекистон $0,60 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, мақоми 31-ум Украина $0,75 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Арманистон мақоми 35-ум $0,76, Озарбойҷон мақоми 100 $1,82 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Тоҷикистон мақоми 132-ум $2,6 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Туркманистон мақоми 223 $21,41 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. خب اینفوگرافیک رو تماشا کردیم. شما چی نظر دارید برای آینده ساحه اقتصادیات و مخصوصا استحصالات و تکنولوژی رقمی در تاجیکستان؟ سستی سرعت و بلندی نرخ تا کدام اندازه تاثیرگذار خواهد بود؟ лоиҳаҳои нав дорем ва мо ҳамчун оператори мобилӣ фаъолият намекунем. танҳо чун оператори мобилӣ мо ҳаракат ва кӯшиш ба харҷ медиҳем ки моро дар бозори на танҳо Тоҷикистон, балки дар бозори дигар мамлакатҳо ҳамчун диҷитал оператори рақамӣ шиносанд ва дар ин самт мо лоиҳаҳои зиёд дорем ва
ду лоиҳаи мо ҳоло роҳандозӣ шуда истодааст ки ман дар ҷараёни барнома мумкин бояд шуморо бо онҳо шинос кунам. ташаккур. новобаста аз мавҷуд будани мушкилот бозори интернет дар тоҷикистон фаъол аст. дар шаҳрҳои бузург вазъият нисбатан беҳтар аст, зеро шумории истифодабарандагон зиёд асту имкониятҳо он ҷо бештар ба назар мерасанд. гузориши навбатии барнома аз ноҳияи восеъ аст ва ҳамкорони мо хоҷа назриф ва худоназар зуҳуров аз телевизиони мавҷи озоди ноҳияи восеъ гузоришеро таҳия карданд ки аз вазъи имрӯзаи бозори интернет дар ноҳияи восеъ нақл мекунад ки истифодабарандагонаш аз ин гӯем имкониятҳо аз сифату суръати он то куҷо истифода мебаранд ва чӣ назар доранд. инак дар хати алоқа бо мо ҳамкори мо хоҷа назриф қарор доранд. ассалому алайкум, сухан ба шумо. марҳамат. салом илҳомҷон, мавзӯе ки мо пайгирӣ намудем вазъи бозори интернет дар ноҳияи восеъ ном дорад ва ин лаҳза мо имкон дорем гузоришро пешниҳод намоем. сафаралӣ мирзоев корманди ҳизбӣ аст. дар кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи восеъ аз субҳ то беҳгоҳ назди компютер аст. дар ин ноҳия ӯ нафаре мебошад ки аз интернет ба таври васеъ ва самаранок истифода менамояд. муддати зиёда аз 15 сол аст ки аз ин шабакаи ҷаҳонӣ истифода мебарам. бардоштаи интернет тез, қулай ва зуд мақсад маълумоти зарурӣ дарёфт мекунам. сафаралӣ тариқи телефони ноқилӣ бо интернет пайваст шудааст. ӯ мегӯяд ки дар ин минтақа истифода аз чунин хизматрасонӣ барояш қулай ва дастрас мебошад. барои дастрас будан арзишиш дар як моҳ 60 сомон аст. дар 60 сомон барои ман 40 гигабайт пешниҳод мегардад. дар сурати ба анҷом расидани ҳамин мақсад 40 гигабайте ба ман пешниҳод шудааст, ҳар як гигабайтон 5 сомонӣ нархгузорӣ мешавад ки дар ягон ширкат ин хел арзиш нест. 1 гигабайт интернет. корманди ҳизб аз интернет оқилона истифода мебарад. дар баробари корҳои идоравӣ барои дастрас намудани маводҳои зарурӣ барои корхона дастрас аз интернет истифода кардааст. дар вақти ҳамин коре бояд ки як пакетҳои коғазӣ мегирифтем. вақте ки аз мағозаҳо аз дигар чизое ки дар ҳамин ҷо буд дар хили ноҳия буд пурсидем, арзиш гаронтарак буд. мо қариб 2-3 баробар арзонтар бо воситаи ҳамин интернет бо пахши як тугмача дарёфт кардем ва баъди 3 соат бо воситаи нақлиётҳои мусофиркаш ба мо мақсад дастрас карда шуд. яъне ки интернет агар самаранок аз ҷониби ҳар як фард истифода шавад, манфиати бештар дорад. дар ноҳияи восеъ сафаралӣ ва дигар сокинон аз хизматрасониҳои интернет кафе истифода намебаранд, чунки ин намуди хизматрасонӣ дар ноҳия мавҷуд нест. ҳама гуна хизматрасониҳо бештари маврид дар асоси талабот мешавад. яъне талабот ки ба ҳамин ки шояд ки камтар аст, аз ҳамин лиҳоз ҳамин бозори интернет кафе дар ноҳияи мо нест. бо мақсади фаҳмидани он ки барои чӣ дар восеъ интернет кафе мавҷуд нест, назди Шӯҳрат Раҳмонов омадем. ҳамагӣ як ҳафта пеш Шӯҳрат хоҳиш дошт ки дар ин нуқта интернет кафе кушояд, аммо бо сабабҳои маълум ӯ аз ин нияташ даст кашид. ба ҷои интернет ин ҷо нуқтаи бозиҳои дилхуширо баромонд. мегӯяд ки хоҳишмандон назар ба иттилоот ба бозӣ завқ доранд. барои интернет кафе кардан гирифтемаш иқад бояд ҳуиш мекардем. ози телефонҳои дастӣ биромаги ҳама интернета ба телефони дастӣ истифода мебарад. хидмонам ҳама дар хона компютерда истифода мебаранд. одам наёмад иқад нигаҳ кардем ҳеҷ кас намедурад интернет кафе. баъд накардемаш. интернет кафе накардемаш. Шӯҳрат мегӯяд ки барои омӯзиши бозори интернет кафе ба шаҳри Душанбе сафар кардааст. бо соҳибони нуқтаҳо дар ин хусус аз наздик суҳбат кардааст. аз гапи онҳо хулоса карда мақсадашро тағйир дод. ози ҳамун интернет кафеҳои дар ки ҷое ҳаста кор надоранд. даромадем уҷа Душанбе рафтем 3-4 ҷо даромадем, надоранд, одам надоранд ки кор кунанд. аммо агар аренда бошанд, арендашона кор карда наметавонанд. суми интернети моҳона мегиранд, суми ҳамонро пардохт карда наметавонанд. ҳисоби одам нест ки кор кунанд. интернет кафе хай телефонҳои дастӣ ози интернет ҳама ба мо истифода мебарад. Шӯҳрат мақсад дорад ки дар сурати зиёд шудани истифодабарандагон дар ин минтақа интернет кафе кушояд. сафаралӣ ҳам дар ҳамин андеша аст. вазъи чунин ҳолат дар шаҳри Исфара чӣ гуна аст? ҳамкори мо аз телевизиони Исфара Набиҷон Худойбердиев оиди ин мавзӯъ гузорише таҳия карданд ки
درباره وضع امروزی اینترنت در شهر اصفهان و حالت استفاده برندگانش نقل میکند. سرمحرر روزنامه نسیم اصفهان مطالب شریپов میگوید که فعالیت کارمندان ایجادی اداره او دوام 10 سال آخر با اینترنت ارتباطی قوی پیدا نمود. به طفیل اینترنت سطح و صفت موادهای آماده شونده بهتر، ارقام و دلیل‌های کاربست شونده صحیح و دقیق و چاپ روزنامه آسان‌تر شده است. همچنین اینترنت تا حدی برای صرفه مبلغ خزینه روزنامه شهری نیز مساعدت می‌نماید. اگر ما در گذشته مجبور باشیم که در پلیونکه ها بگیریم گازیته رو، ما مجبور می شدیم که به فلش که یا اینکه دیسک ثبت کرده به تیپوگراف توسط یگان نقلیات روان کردنی باشیم. این وضعیت خود زحمت طلب و خراجات پولی نیز در پی داشت. این حال ما توسط اینترنت گسیل میکنیم، توسط پشت الکترونی و کارمند مطبع میگیرد، آن را چاپ میکنند و به ما گسیل میکنند. این بهترین واسطه است که کاری مرا قلای و آسان نمود. با اندیشه رئیس سازمان شهری اتفاق ژورنالیستان مطالب شریپov سرعت از حد سست اینترنت در کشور ما برای تهیه اطلاعات مهم و فوری و پهن و پخش آن در نزد کارمندان رسانه‌های خبری مانع‌های معین ایجاد می‌کند و وادار می‌سازد که برخی از آنها به خدمت رسانی شرکت‌های اینترنت پیشنهاد کننده کشور همسایه روی نیاز دارند. آنهایی که در مناطق نزدیک سرحدی ایستاده اوید این یا آن همچون شهران جمهوری تاجیکستان گزارش میدهند، آنها عادتاً از اینترنت جمهوری ما استفاده نمیبرند. اگر در شهر اصفهان در مرکز سرعت اینترنت 4G باشد، اگر 2 کیلومتر از مرکز اصفهان دورتر به 3G می شود. وقتی که به منطقه نزدیک سرحدی می روید 8 می شود و اونجایی که گویا که بعضا مسئله های داغ روز برمیخیزند یه می شود. اکنون خود قضاوت کنید آیا ما با این طریق می توانیم گزارش آماده کنیم؟ نه، یعنی سرعت ما ناکفایه است. سرعت ما امکانیت نمی دهد که سر وقت اطلاعات دسترس شود، مردم استفاده برد و از این نقطه نظر مردم نزدیک سرحدی تا اندازه از سیم کارت های همسایه کشور استفاده میبرند. مطالب شریپov برای خریداری اینترنت هر ماه تا 300 سومانی خرج می کند. او این نرخ گذاری را گران می حسابد و می گوید که امروز در کشور ما نه هر کس به این قیمت می تواند از اینترنت به طور وسیع و دائمی استفاده برد. وقتی که ما معاش امروزه را حساب میانش رو به حساب میگیریم، وقتی که ما نفقه رو حجم حد اقل نفقه رو به حساب میگیریم، ما میگیم که قیمت است. بله، برای مردم قیمت است، زیرا این انا چی بگیم یک لخت کرده گویم یک لینگا آرد میدهد، یک خلطه آرد و روغن میدهد که مردم زندگی یک معاشره را تامین کند. اما در بین کارمندان اداره روزنامه شهری وابسته به مسئله ارزش و سرعت اینترنت عقیده های یکسان نیستند. من بیشتر از اینترنت شرکتی ویلون استفاده میبرم که با مبلغ 50 سومانی 5000 مگابایت پاکت اینترنتی دارد و این نرخ من فکر میکنم که کمی گران است. В 2012 году за 1 гигабайт я платил 50 сомонов, а сейчас мы даже тогда не могли себе представить, что за эти же деньги, за 50 сомонов, мы будем получать 5 гигабайт. Это очень для потребителя, я считаю, неплохой результат. Отлично, скорость меня вполне устраивает. А зачем мне еще выше, там кто-то жалуется, вот низкая скорость. А что делать с повышенной скоростью? Ну, предоставляет же, в течение нескольких секунд появляется, ну хватит. Я считаю, что нормально. обычно خانه درام уже вообще интернет کار میکنند. روی حوالی برام کار کردن نکار. فهمید؟ خانه بهم درام شنان اینترنت تمام کار میکنند. در دوره پاندمی دانشجویان تاجیکی که در دانشگاه‌های ممالک خارجی تحصیل داشتند غالباً به تحصیل فاصله‌ای فرا گرفته شدند و در این سمت نیز بنابر گرانی اینترنت و سرعت سستی آن معماهای معینی پیش آمدند. و از جمله فرزند من نیست که در جمهوری خطای تحصیل میکرد مجبور بود که بیاید و به طریق فاصله‌ای تحصیل نماید و این حال برای استفاده از اینترنت اون نیز حدود 300 سومون پرداخت میکند و برای 300 سومون 30 گیگابایت اینترنت خریداری می نماید و اکنون این چیز به جای پدر و مادران نیز تاثیر منفی دارد و این را نیز ما باید به حساب بگیریم.
дар шаҳри исфара бо дар назар дошти мавҷудияти мушкилот дар самти дастрасӣ ба шабакаи интернет чандест ки дар гӯшаи амрикоӣ ба аҳолӣ интернети нисбатан баландсуръату арзон пешниҳод мегардад. дар ин ҷо мактабиён тавассути интернети ройгон бо омӯзиш машғул буда дар давраи пандемия хатмкунандагон ва донишҷӯён низ аз хизматрасонии ин гӯша дар боби супоридани имтиҳоноти дохилшавӣ ва таҳсили фосилавӣ дар донишгоҳҳои олии хориҷи мамлакат фаровон истифода бурдаанд. шарти асосии истифодаи интернет дар гӯшаи амрикоӣ ин сайқал додани илму маҳорат, яъне дар ин ҷо тамошои ҳар гуна филмҳо, бозиҳои компютерӣ қатъиян манъ аст. вобаста ба арзиш ва суръати интернет дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниям ки суръат нисбатан сус буда арзиши он вобаста ба даромади мардум гарон аст. ба андешаи ман, агар мо хоҳем ки дар ҳамаи соҳаҳои ҷомеа пешрафт бошем, бояд дар самти таъмин намудани сифатнокии интернет ва паст кардани арзиши он таъҷилан тадбир андешем. дар рафти омода намудани маводи мазкур ҳамаи мусоҳибон дар як нукта ҳам фикр буданд ки суръати интернет дар кишвар ва арзиши он ба рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву маънавӣ ҳамчунин ба ҳифзи саривақтӣ аз манфиатҳои давлату миллат дар арсаи байналхалқӣ таъсиргузор аст. шумо дар он қисмате ки гуфтед ман ҳоло дар мавриди ояндаи фаъолияти худмо баъзе гуфтаниҳое ҳаст ки хабарҳои хушбинкунанда ман мехоҳам аз шумо шунавам. хеле ки шумо гуфтед як лоиҳаи мо буд тезнет. фазаи якумаш ин хиёбони Раҳим Ҷалил ва кӯчаҳои назди соҳили роси дарё буд ки муштариёни онҳо аввалин шуда таи зиёда аз як сол аз интернети хонагӣ истифода мебаранд ва гуфтаниям ки бисёр аз суръати интернет қаноатманд ҳастанд. интернет бисёр бо нархи дастрас то 20 мегабайт то 50 мегабайт бо нархҳои дастрас мо пешниҳод карда истодаем. лоиҳаи ҳамин лоиҳа фазаи дуюмаш ин соҳили рост тарафи микроноҳияҳо буд ки то имрӯз мо муштариёнош қариб 1000 нафар уже гузаштанд ва омада истодаанд, корбарӣ дорем. ман дар соҳили чап зиндагӣ мекунам. барои ман чӣ? дар соҳили чап интизор бошед. тезнет фазаи сеюми тезнет ба соҳили чап бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд ҳоло мо лоиҳаи сеюмро омода карда истодаем. иншоалло дар нимсолаи аввал мо омода ҳастем. мо санҷишҳо гузарондем. ҳоло корҳои техникӣ рафта истодааст. бисёр мо бояд донем шумораи истифодабарандагонро, чунки ин серхарҷ аст. бисёр лоиҳаи калони серхарҷ аст ва бар замми ин мо дигар лоиҳа дорем. инам бошад интернети беноқил ки барои истифодабарандагони соҳили чапи рост те ки ба онҳо тезнет дастрас намебошад, чунки тезнет ноқил кати мерад. ноқили мо нахи оптикӣ ҳаст ва дар ҳама ҷо нест. барои он нафароне ки дар ҷойҳое зиндагӣ мекунанд ки хатҳои нахи ноқилӣ гузаронида нашудааст, барои онҳо мо бо технологияи нави ҳавоӣ метиҳем интернети хонагиро. ин ҳам бошад лоиҳаи мо. ҳамин пешгӯӣ кардан намехоҳам, лекин ҳамин нимсолаи аввал мо бояд роҳандозӣ намоем. ман ин лаҳза мехостам назари коршиноси дигари барнома Асомиддин Атоев, коршиноси технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ барои рушдро ҳамроҳ шунида бошем. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҳадафҳои худро бунёди иқтисоди рақамӣ дар Тоҷикистон донистааст. ҳадафи ин консепсия ин татбиқи ҳамаҷонибаи технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ рақамӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисод мебошад. ба хубӣ медонем ки яке аз 4 ҳадафи стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадафи рақами 4 саноатикунонӣ бо суръати иқтисодиёти кишвар мебошад ва дар ҳамин раванд яке аз боз ҳам такрорам шавад саноати пешрафтатарин ин саноати иттилоот аст ки дар асоси интернет бунёд ёфтааст ва рушд кардан дорад. имрӯз ки инфраструктураи интернет дар Тоҷикистон заиф аст, хусусан инфраструктураи телеком басо заиф аст нисбати солҳои гузашта, ин ҳатман таъсири манфии худро ба дигар соҳаҳои ҷамъияту иқтисодиёт мерасонад.
чӣ бояд кард? роҳҳои ҳалли аз гурехтан аз монополия ё ки бунёди бозори рақобатпазир аллакай дар санадҳои гуногуни муҳими давлатӣ дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардидаанд. Чунки мо кишвари Тоҷикистони соҳиби истиқлол бозори бисёр рақобатпазире дошт то соли 2013-2014. бозори телекоммуникатсионӣ дар назар аст. яъне ҳамун бандҳои ҳамун меъёрҳо риоя нашуда истодаанд. яъне барқарор кардани риояи он меъёрҳо худ ҳалли ин мушкилии сунъие ки мутаассифона танзимгарон дар бозор бунёд кардаанд. интернет имкон медиҳад ки мо на танҳо дар сатҳи бозори ватанӣ балки дар сатҳи бозори минтақаву берун аз он, яъне сатҳи бозори ҷаҳонӣ муносибатҳо дошта бошем, рақобат карда тавонем, маводу хизматрасониҳои донишбунёду иттилоотбунёди худро фурӯшему бозори онҳоро пайдо кунем. мо мехоҳем намехоҳем технологияи рақамӣ пеш меравад ва дар ин фазо мо бояд зиндагӣ кунем. агар мо як гуфтугӯи онлайнии худро барои сабт кардан дар платформаи Zoom чи Google Meet ин қадар мушкилӣ дошта бошем, пас роҳи ҳалли ин мушкилотро барои оянда дар чӣ мебинед? бояд гӯям ки дар самти аввал мо бояд бо хоҳиши муштариён ва мизоҷони хеш кор кунем ва чхел ки ман гуфтам имрӯзҳо мо бисёр кӯшиш намуда истодаем ки таҷҳизотҳои навтарин дароварда шавад. ҳамаи антеннаҳои мо модернизатсия гузарад ва ҳаракат мекунем ки чуноне ки ҳастем номи аввалин оператори Тоҷикистонро бурда истодаем, нигоҳ дорем ва дар ҳамаи равандҳо аввалин бошем. но гуфта намонам ки новаста аз он ки нархи интернет гарон чхел ки шумо гуфтед гарон аст барои аҳолии мо, вале ман гуфтаниам ки ширкати мо кӯшиш мекунад аксияҳо барпо кунад ва айни ҳол мо ба бастаҳои интернети худ 50% тахфиф эълон намудаем ки мардум харидорӣ карда истодаанд. бисёр аксия мекунем ва ҳаракат мекунем ки мардум сафи истифодабарандагони интернети мо зиёд шаванд ва аз чизи харидаршон бархурдор шаванд ва розӣ бошанд ва ҳавасмандиашонро гум накунанд. Да. ташаккур ба шумо барои иштирокатон дар ин барнома ва фикр мекунам имрӯз коршиноси мо Мунира Бобоҷоновна Икромова мутахассиси бахши ҳуқуқ ки самти тиҷорат ва фурӯшро дар ширкати Индиго Тоҷикистон назорат ва танзим мекунанд коршиноси барномаи мо буданд. барои иштирокатон ба шумо ташаккур мегӯям ва шумо бинандаҳои арҷманд барномаи иттилоотиву таҳлилии набзи зиндагиро тамошо карда содед. интернет ба зиндагии мо ворид шуд. ширкатҳои таъминкунандаи он ҳамеша вақти пешниҳоди хизматҳои худ албатта манфиати молиявии худро ба инобат мегиранд. ин як бозори бузурги хизматрасонӣ мебошад. танҳо рақобати солим ва фазои хуби корӣ имконият медиҳад ки муштарӣ аз хизматрасониҳои онҳо фаровон истифода барад. ин барнома як даричае буд ки мо аз он дар баробари дастовард ҳамчунин аз мушкилоти рушди интернет дар Тоҷикистон сухан кардем. дар барномаи навбатӣ мо аз рушди соҳаи пардохтҳои ғайринақдӣ ё худ маблағҳои электронӣ суҳбат мекунем. инҷо барномаи иттилоотии таҳлилии набзи зиндагӣ ба поён расид. хайр, хонаатон обод бошад. барномаи навбатии набзи зиндагӣ ба мавзӯи рушди соҳаи пардохти ғайринақдӣ ё худ маблағҳои электронӣ бахшида мешавад. гузариш ба пардохти ғайринақдӣ барои мардум чӣ медиҳад? маблағи электронӣ гардиши пули нақдро аз байн бурданаш мумкин аст? оё истеъмолкунанда омода аст то ба ин намуди хизматрасонӣ пурра гузарад? ин масъалаҳо дар барномаи оянда матраҳ хоҳад шуд.